рафтаду консерт қарсак зашидоме. Бутикаҳотон бошуд. Консерти Аъзамҷон дӯстоно хуш омадиян, хуш омадиян. Ҳамин баъзе нафарҳо ёфт мешаванд, ки барои ҳалли масъалаҳои ҳаётӣ ва саломатиашон назди табибҳои халқӣ ва ё фолбино мераванд. Барои рӯшанӣ андохтан ба ҳамин мавзӯъ ман як очерки таҳлилӣ нависта истодам. Мебахшед, худамро муаррифӣ накардам. Ман корманди кафедраи равоншиносӣ Аҳмад Умарзода ҳастам. Мегӯянд, ки дар ҳамин кӯча як фолбин ҳастанд. Барои суроғи ҳамон кас омадам. Ҳозир номашон чӣ буд? Ҳа, Эсуфҷони Таъкизод. Номи аҷоиба. Ин хонашон куҷо бошад? Чӣ буд? Ҳозир он тараф гуфтӣ, таъриф дорам. Ба фикрам ҳаминҷа ҷамоат ҷамъ кун. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Бошон, шумо ассалому алайкум. Шумоям назди фол мебинед? Мебахшед, ман ҳамин вақтам танг. Аввал ман бароям. Сад сад. Куҷо? Диде шумо истодаги инҷо, пойдиши. Илтимос. Ой, ой, Гулҷон. Як навбат бистед. Ҷумъа омадаги хун навбат бистед. Ин кас худашон ҳама майда бошанд, ҳамин ғалағалашон ба воҳима будааст. Афсуски, ҳамҷо як накиси ромдиги будам дия мисера. Лекин бозон ҳамин анакайку айнҷа сиҳат намебиромад. Дам қариши мебиромад. Ҳамин юлда чакмонда. Пешониши чакмонда мусера. Лекин дияти насл ромдиги ҳамин ҳамин қонун дигар. Дуруст, дуруст газметон. Навбат меёб. Навбат, навбат ки бозе? Навбат ки? Навбати ман якум. Навбат, навбат. Навбати ки барои? Э, таром. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Эсуфҷони Таъкизод шумоам? Ман Раббинисои спортивка ва ё шавҳари ман. Он касро дидам мумкин? Ҳозир мебурам, ҳозир. Шиштекс мегакун. Раҳмат. Такизори худам урои одам омадаги. Ассалому алайкум, таксир. Ва алайкум ассалом. Ман корманди кафедраи равоншиносӣ. Мана мешиносӣ? Не, корманди кафедраи равоншиносӣ. Хоб, кадом вақт шумо омад? Омадам, ки ҳамин дар бораи шумо ва шумо омадинҳо як очерки таҳлилӣ нависам. Ҳа, навис, навис. Бале, бале, бале. Хайр, хайр, хайр. Рабинисон нависед. Хайр, устодия. Не, шумо маро мефаҳмидед. Ман ҳам охир бо кори худам омадам, охир кор афтодама. Хоб, гӯш мекунам, гӯш мекунам. Мана ҳамин навис, нависо қимо букун. Ҳамчи? Рабинисора битхона бас. Инҷа ба омадаги шах шах шафтоду шафтодушу мебинам. Ҳа, хуб, шахсои гап ҳамин, ки чанд вақт мешавад, ки ҳамин даҳомам умуман мавзӯи намефаҳмам. Асал хӯрабам ҳамон, ҳалавпур хӯрабам ҳамон. Мана мисол, ҳазрат, ҳамин саҳари лаберичиро бӯсидам, худи ҳамин пӯстлохи дарахти бӯсидиги барин як дардашро ёбед. Шумо сафеди даст намедонида? Неку. Ахли хизмата. Чанд тақсир? Помидор да шудаги. О, мебахшеду, инҷо помидор чӣ дорад? Бозор пеш гӯшта нигоҳ мекунем, ҳозир помидор. Хайр, нархро мегӯед? 200 мешавад. Хуб, мана, марҳамат. Боракалло, боракалло. Пул аз дасти шумо омад ба дастам, гирифта ман кисам ба пула хастам. Шоир пагардед, шоир пагардед. Рабинисо. Лаббай. Кӯзи рақами се брори. Хуб шудааст. Табош, хайр. Раҳмат. Ин дарди шумо дарди асри 21. Як дувоҷашро ёбед. Марҳамат, ҳаминоям хайрият дастиёр ҳаят. Рехта тиям я. Рехта пи дароз кунди ногирам ҳақташа дода шудаги ин кас. Гирид, балам, гирид. Ина чикор кунам? Ина менӯшид, ина балам. Ой, бензино! Худоё, ба шукр, маззаи мефаҳмидагӣ шудид, мард. Навид, навбати ки дарояд? Маҳраман мероӣ. Дусата дола як тон бензин нӯшидам. Амма. Ассалому алайкум. Рабинисо, бачаҳои майдаи додошу худаш биёрад. Ман бача мардум нафаҳмидем. Ино пагоризи баҳвақт омада буданд, паспортшонро нишон додам манда. Гуфтам, бача майда қабул намекунад. Гуфтем, ино солашон аз шумои солона калон. Сола калому аввай худ меино. Ачи табиб. Қат қат. Барҳам, барҳам. Ҳамин. Чӣ дард шумоё овард, майдиек? Тасвирдор, ҳамин таърифи шумои шунида, аз худи ҳамин ови Ғончи омадам. Ғончи не, унҷа деваштӣ шудагӣ. Аку давраҳои мо Ғончи буд, ҳамон тезабоба Ғончи шишта мондагӣ. Шишта мондагӣ, шишта мондагиҳо ҳама буромад 19 ҳазор. Вай, шумо аз куҷо фаҳмидед? Ман нав нав буромадам. Шумоё чишмиро маълум. Чӣ дард шумоё овард? Як дард барои азоб дошт. Чӣ будааст? Ҳамин саҳари хезам, гӯем, ҳамин гӯшти ростро бинам, сабзӣ баромадааст. Сабзӣ. Гӯшти чапаро бинам, тур баромадааст. Ҳампа табиб, ҳамина илоҷи. Мемурад помидор буром даҳи фурӯшидо. Расо ҳамин дард азоб дошт, табиб. Ҳаққида бошад, ин дард дарди гӯем ки кани як бор, боз як бор нигоҳ кун. Мана, табиб. О, камка хишоваям каранда кун. Нағз мешада, табиб? Рабинисо, кӯзи рақами 16 бурори чӣ? Кадом? Ҳамон оҳаксанга карбид кити аралаш кираги ку. Болаш буду чака ё чакони тавайми? Оҳаксан. Агар ин дору давои ман кити нашавад, зимистонро салафан кунед, парник мугӯд номаша. Хел тақсир, ман ба даркор неман, ҳамин дард халос шавам кусодиям. О, ҳаққи даста тиб мешавди, худо хоҳад. Чанд пул мешавад? Шумо акун бегона не, 200 шумо. Маҳрама. Мана, табиб, мана. Пул аз дасти шумо омад ба дастам, ана ин пула гирифта бо ҳама кисаба ҳаст. Ҳамон кор карда нағз шавам шуд. Ана ҳамина гиреду, мана ана мина гирифта хонатонро баред. Ина. Ина чӣ кор кунам, табиб? Чор чакра 16 бор. Ҳа, гӯшамро чаконам? Не, не, не. Ҳа, нӯшам? Не, гӯшба нишонда замин барезед. Сабзиҳо дида, гӯшт замин ба фурод. Хармои карбид ки худай сабзавот мефурод хоб. Хезда. Кор карда нағз мешавам, табиб? Шумо хестагитонам, иштагитонам як хел даста. Нағз шавам шуд, табиб. Раҳмат. Раҳмат, раҳмат. Обо, одамако кор афтода шуда мебиём, ёрдам мекунем де фақат. Манда якта савол тиям, ҷавоб диҳ. Ҳамин саволи ту мана ҳаминҷа ман истодааст. Бо чӣ хел савол? Як савол. Ҳамин бомби атомӣ чанд пул меистад? Як бора камин нархша гӯед, дада. 2-3 миллион доллар меистад. Бия, худоҷони азизу меҳрубон, як як бомби атомӣ сари мо пахта. Як даҳана чамо барасад, пиёда. Навбати ки? Мана, ман боз омадам. О, ина. Навакак бензин хӯрдед ку. Ай, хоки даргоҳи мо вазнин дегузаред. Де, гузаред, гузаред. Ман склероз ёдам ҳеҷ чи намеистам, фаҳмидедми? Тамоман склероз. Сафеди дастама медонед ми? А, медонам, назор медонам. Мана 200 сомон. Манаш, Рабинисо. Лабба. Ин склероз ягон чи ёдашон ба намесад. Кӯзи рақами сея буред. Ҳозир, ҳозир, сер бошад, серди. Ҳеҷ гап не, кор афтода шуда омадед, худо хоҳад, коротона ҳал мекунем. Ҳеҷ гап не, зиқ нашавед шумо. Манаш, Рабиҷон. Лабба. Пиёлаша дорӣ? Почки. Ҳозир. Хатти туям мурад гиред, нӯши ҷон кунед, склерозтон дуруст кунед. Ои, кӯзи рақами се, ои, бензин ку. Худо ба гардам, склероз дуппа дуруст шуд, ёдаш намодаст. Розӣ шавед, пулатон. Ман ин кора ҳам ту намемонам. Ман ин кора ҳам ту намемонам. Тоба одам ба ҳайрон меши даво куниям бо ин кора ҳам ту намемонам мегӯ. Тоба кунам то. Навбати ки? Ассалому алайкум. Тақсир шумо мазмин. Саломатиё мазмин. Аз худи ноҳияи Айнӣ. Айнӣ ки? Аз ноҳияи Айнӣ. Таърифатон шунида хеслондам. Ва бибин номдор гуфтам. Аку ҳама таъриф мекунам. Ҳамин дарди ман ба даво бошад, мегуфта назди шумо омадам. Дардатонро гап занед. Дардам шаб ба хоб мераваму. Ҳама хоб мераду ко? Не, шумо ман нафаҳмидед. Шаб ба хоб меравам, 10-12 минут, ҳамин дақиқа, 10-12 дақиқа аз хобам бедор шуда мехезам. Аз хоб бедор шуда хеста вай ҳалқи дарвозахона аст, гуфт қулф. Ҳамон қулфа нигоҳ карда рафта дида мебиём, рафта мебиём ҳамон пеш қулфа. Чанд бор? То саҳара 12 дақиқа пас мехезам, меравам, мебиём, меравам, мебиём. Ҳар як 12 дақиқа хеста рафта мебиём. То хом меред. Раби Нисо, кӯзи бенумуро доред? Кӯзи бенумур худо мо об менӯшдагӣ не? Якта об биёред, мардак гарм шудагӣ. Хуб шуда, хуб шуда. Давоша ман мегӯям, сафеди даста тайёр каред ми шумо куҷо? Ҳа, майлаш чанд пул? Ҳа, аку як шумо араи дур омадед, ҳурмататонро ҷошку мебаред, 300 дед. 300? Араи дур омадед. Як бела. Шумо ҳамон занҷира гиреду, укоҷон. Ҳамон занҷири дара гирифта таги тогисаратон монда хоред. Сони чӣ мешавад тувай? Ҳамин ки хестед, дастатонро ҳам ту мекунед, занҷир ҳай шуд. Ташаккур. Омада истед. Раҳмат, раҳмат. Балеш, балеш, балеш. Тоба аҷоиб одамо. Дада мардак, якта дига гапа пурсидагира. Як гапа пурсидана дилам базад. Ҳа, гап зан. Ҳамин шаҳрҳамо ба ҳама бинои баланд куҷо? Бинои баланд? Ин шаҳр кохи матбуот. Вай, ҳамон ҷои густодагитон абомаш. Одам худча замин нигоҳ кара партодага чанд вақт омда мериста бошад замин ба. Ҷинни. Аболи боми кохи матбуот поима партодми? Ҳа, замин ба. Ду-се рӯз ба. Амиқ мемурдастия. Чӣ мемурдаст? Ду-се рӯз ба охир гӯшнаю ташна таомди замин расидани мемуриди. На об, на авқот. Ин ман бо омадам. Ин дафъа лекин дарди ман ба даво ёфта наметонед. Медонед, чашми ман вақте ки ҳамеша баромадан визит доштам ку, асабомро вайрон кардед. Чашмам хира шуд, ҳеҷ чиз намебинам, вале ми дастам дидосагим не, дастам дидосагим не. Нисодактон не? Не, не, чашмам хира. Ҳисоби ман наёбед. Нобиноки ба ягон хел дарду даво неуку. Ана, нобино барои кардам гирифтед ми? 400 бароред. Пулма бароред. 400 бароред тузадам шумо. Ҳа, шуд. Шуд, метем, метем. Чашмаш хира намебинад. Худо зада бурафт, 400 буроред, 400 буроред. Мана. 400 буроред. Додам. Намуред. Ман гуфтам ку, шумо табибони халқӣ дарди мардума даво ёфта наметавонед. Фиребгар шумоё. Ои бисту ман шумо 400 сомон додам. 400 бароред пулама. Худоё, Худовандо, чашмаш бино шуд. Чашмаш бино шуда меодам. 20 дидед ми? Ҳамана 20. Ако 20 қабда ист. Шумо 200 сом дига гирид, дуруст карагим ба? 200? 20 қабда ист гуфтан, 200 бароред. Ана. Раби Нисо, ин кӯрпоя гирид, ман камакак вақтам не, ман рафтам. Аввай пула гирид. Қабул адоми? Қабул адоим. Хуб шудааст, хуб шудааст. Мана гӯш кунед, ака. Охи, ҳамин қадар одами капа калом табиб кардем, хел маъмали зарур буд меохад. Шаш даст ону фахтам. Қабул адо, бия ман гӯед, ака. Ин мадракам консерти ани ва ё бимирам. Чӣ буд номи ба? Ако. Консерт ба. Ако. Навбати ман. Ман як қабул кардаами? Ки? Духтур? Табиб? Ҳа, табиб, табиб. Ҳа. 600 қабул кардам. Ҳамин уко ду понздаҳ як си бисту шунидигӣ будаму, аммо дидагӣ набудам. Ман ин табиба таҳлил кунам гӯям, ин табиб мана таҳлил кард. Э, моше. Ако як савол нисед, наборишед, ва 20 сомона. Ташаккур, саломат бошед.